дар маросими хатми рӯзҳои фарҳанги ӯзбекистон дар тоҷикистон бештар аз қавӣ шудани равобити дӯстонаи миёни ин ду кишвар аз ҷумла дар бахши фарҳангу ҳунар тавсиф шуд. ба қавли масъулони вазорати фарҳанги тоҷикистон, баргузории маросиму нишастҳои фарҳангии ҷумҳурии ӯзбекистонро сокинони тоҷикистон гарм истиқбол карданд. таи ин чанд рӯз ба шарофати истеъдоди нодир ва ҳунари волои фиристодагони ин кишвари дӯсту бародар ба иди пуршукӯҳ тантанаи дӯстиву рафоқат суруду рақс ва падидаи гуворои фарҳангӣ мубаддал гардиданд. далели наздикшавии бесобиқаи фарҳангӣ миёни тоҷикистону ӯзбекистонро ки собиқаи таърихӣ дорад, сафири ӯзбекистон дар тоҷикистон баргузории ҳамасолаи рӯзҳои фарҳангӣ унвон кард. ба қавли ӯ, тоҷикистон рӯзҳои фарҳангии худро бо дигар кишварҳо дар 2 сол як дафъа баргузор мекунад. А между Узбекистаном и Таджикистаном вале миёни ӯзбекистону тоҷикистон рӯзҳои фарҳангӣ ҳамасола баргузор карда мешавад. ин як бори дигар собит мекунад ки тоҷикону ӯзбекҳо фарҳанги муштарак доранд. узбекского и таджикского народов. ҳунармандони тоҷик мегӯянд намоишҳое ки фарҳангиёни ӯзбек дар тоҷикистон бо худ оварданд хеле гарму самимӣ ва барои мардуми тоҷик ошно аст. давлатманди хол ҳунарманди маъруфи тоҷик мегӯяд, ӯ на танҳо дар маросимҳои фарҳангӣ ба ӯзбекистон сафар мекунад, ҳамчунин ба маъракаву маросимҳои хонаводагии сокинони ин кишвар даъват мешавад. пайванди фарҳангии ду кишвар аслан дар он аст ки мусиқӣ як лад дорад, як маҷроят доранд, яъне маҷроят гуфтани гап аст. хоб созои мусиқӣ ҳам қариб бисёрш монанд ҳастанд ба ҳамдигар, як сози мусиқианд. зулфия узоқова, раҳбари гурӯҳи рақсии тошкент зеболарӣ, аз сафараш ба тоҷикистон зиёд хушҳол буд ва гуфт ки бесаброна дидор бо Зебо Аминзода, раҳбари дастаи рақсии Зеборо интизор аст. вай гуфт аз лиҳози касбӣ онҳо метавонанд бо ҳамдигар ҳамкорӣ карда рақсҳои наверо эҷод кунанд. Проекты могут быть танцевальные. Почему? طرح‌های مشترک می‌تواند رقصی باشد با اشتراک هیئت دو دسته رقصی تاشکند زیبالاری و زیبا. ما خوب می‌دانیم که زیبا امینزاده آموزشگاه خореографی تاشکند را ختم کرده است. پس دسته هنری زیبا به شهر تاشکند پیوندی دارد. Зебо тоже уходит, получается, в город Ташкент. нигина амонқулова, овозхони машҳури тоҷик, дар ин барномаи ҳунарӣ суруди тозаеро иҷро кард ва сазовори кафкӯбиҳои тамошобинон шуд. вай гуфт ки дар 2 соли ахир ба ӯзбекистон барои иҷрои барномаҳои ҳунарӣ зиёд сафар мекунад. ман сафарҳои зиёд дорем дар ӯзбекистон. ба корҳои худамон кати меравем, бо корҳои эҷодӣ, бо клипҳо, бо сурудҳо меравем. пас аз сари қудрат омадани Шавкат Мирзиёев дар Ӯзбекистон, равобити муштарак бо Тоҷикистон дар ҳоли густариш аст. қаблан дар замони Ислом Каримов, раиси ҷумҳури собиқи Ӯзбекистон, баргузории чунин маросимҳои фарҳангии муштарак хеле нодир буд. дар маросими рӯзҳои фарҳангии Ӯзбекистон дар Тоҷикистон ҳудуди 60 нафар ҳунармандони ӯзбек ширкат ва ҳунарнамоӣ карданд.